дар ноҳияи Ашт ба масъалаи азхудкунии заминҳои нав ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои бекорхобида ва бо ин васила зиёд намудани майдони кишт таваҷҷӯҳи хуса равона гардидааст. Дар асоси дастуру супоришҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар минтақаи Ҳафтепа аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рахшона то соли 2025 қариб 160 гектар замин ба гардиши кишоварзӣ ворид гардида, дар ин заминҳо 68 гектар пахта, 59 гектар ғалла ва 32 гектар хӯроки чорво кишту парвариш карда мешавад. соли равон бошад 70 гектар замин ки то имрӯз кишт карда намешуд, аз худ карда мешавад. барои амалӣ шудани ҳадафҳои нек дар самти азхудкунии заминҳои нав, обёрии он ва минбаъд ба роҳ мондани парвариши зироатҳои кишоварзӣ корҳои зиёд ба сомон расонда шуда, масъулин азм доранд ки то охири соли равон 70 гектар заминҳое ки қаблан истифода намешуд ба гардиши кишоварзӣ ворид намоянд. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Рахшона дар самти истифодаи оқилонаи обу замин тадбирҳои судма андешида шуда, дар пахтакорӣ таҷрибаҳои пешрафтаро амалӣ мекунанд. соли равон бо тадбирандешиҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд кишти пунбадона дар зери плёнка ба роҳ монда шуд. ба назари мутахассисон истифодаи ин таҷриба аз чанд ҷиҳат бартарӣ дорад. Якумаш ин пешпухта расидани пахта, дуюмаш ин тарзи инноватсионӣ зиёд шудани ниҳолҳои пахта. Агар дар киштҳои муқаррарӣ мо ба ҳисоби миёна 90 000 то 100 000 кишт кӯчат бошад, дар ин анака ҳамин қаторае ки мо киш кардагӣ мо ҳисобкитобкара биромадем зиёда аз 180 000 бех кӯчот аст, ки албатта барои баланд шудани ҳосилнокӣ мушоҳидат мекунад. дар ноҳияи Ашт майдони кишти пахта сол аз сол зиёд карда мешавад. соли равон кишоварзон нақша доранд ки бо иҷрои корҳои агротехникӣ, истифодаи таҷрибаҳои пешрафта ба дастовардҳои бештар ноил гарданд. ба гуфти масъулин, соли равон таъминоти оби порезӣ дар ноҳия беҳтар гардида, иншооти обрасон нисбат ба солҳои қаблӣ тезтар фаъолияти худро оғоз намуданд. ин тадбири муҳим боиси он гардид ки кишоварзони ноҳия саривақт бо оби порезӣ таъмин карда шаванд. соли ҷорӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд, пойгоҳҳои обкашии силсилаи ноҳияи Ашт нисбат ба солҳои пеш фаъолиятшонро тезтар оғоз намуданд, ки ин боис гардид ки кишти пахта дар ноҳия дар муҳлати оптималӣ оғоз гардида, нашунамои он хеле хуб мебошад. ба назари олимон кишти пунбадона дар зери плёнка имкон медиҳад ки ҳосили пахта тезтар ҷамъоварӣ карда шавад. истифодаи ин таҷриба ба манфиати кор буда, кишоварзони ноҳияи Ашт азм доранд ки дар солҳои баъдӣ майдони кишти пунбадона дар зери плёнкаро бештар намоянд, зеро дар шароити имрӯз истифодаи роҳу таҷрибаҳои пешрафтаи кишоварзӣ омили фаровонҳосилӣ маънидод мегардад.